Магазин Япони толка телефон мефурӯшад ва дар ин ҷо калонкаҳои JBL овардагӣ ба нархи арзон ва дастрас. Ними калонка худиш 3000 рублай, коркуниш ништяга 4-5 соат зарядиш хеле свободно мерава, как обычный, да, хонада мемонед, якқат кор мекунед. Ва дар ин ҷо интари як ранги сумкай нархи боша 4000 рублай, зарядиш 6 соат мебарад ва аида калони зури-зуриш нимиай мехонад, хеле гӯшод кар мешавад. Нархи боша 6500 рублай, дар комплекташ интари бандча дора, заряди боша 4,5-5 соат мебара. Нимиам похожиамия, якам нишон додагим. Ва дар ин ҷо ҳаста иам нормалия светомузика дора. Буфора ин ҷо бася вибор мекунӣ. Нархи боша 6500 рублай ва дар ин ҷо ҳастин наушника. Наушника 1500 сар меша 1600 рублай, 1700 рублай, 1800 рублай, 10000 рублай, 2800, 2700, ҳама набуди наушника ҳаста. Ва дар ин ҷо мошинкаҳо ҳастанд, мошинкаҳои арзон барои риш, барои кантовка, барои мӯйсар, либойчи ёфта метавонед дар магазини Realphone. Ина чӣ хел мебинед, нархошон 1400 рублай, 1990 рублай, 2200 рублай шам дар ин ҷо ҳаста. Мошинкаҳои универсални, профессионални ина чӣ хел мебинед. Дар видео оз ман гузарам, шумо дар ята ба ята нишон бутам. Ва нархошонам мефаҳмонам. King зарядш нишон мета, ҷои зарядаш Type-C, 1000 мАч батарейка, зарядаш 4-5 соат свободно мерава. Дар комплектасияш 5-6 та насадка дора, зарядкашам қатшия. Нархи боша 1990 рублай. Иам компания King-а, ҷои зарядкаш хеле необычный, аҷа управлять мекунӣ. Иам 1000 мАч батарейка дора, нархи боша 10500 рублай. Дар комплекташ 6 та насадка дора, зарядаш 5-6 соат зарядаш свободно мерава. ҳаста ҳам барои ришгирӣ, ҳам барои кантовка, ҳам барои мӯйсар. Ними мошинка свободно, зарядаш 6 соат мебара. Дута интари аккумулятор дора, 3 соати 6 соат мебара. Мягкий кор мекунад, овозиша хид намекунӣ. Дар комплекти зарядник дора ва 5-6 та насадка дора. Нархи боша 10000 рублай. Зури-зури ҷамъияи барои профессионални одамо, барои сартовашона кор мекунаку. Интари одамодаи тавсия метавонӣ. 1500 мАч батарейка, зарядаш 7 соат мебара. Ҷо управлять мекунӣ фора. Нархи 10700 рублай, нархи ям 10700 рублай. Чӣ хел мебинед? Ё толка барои мӯйсаргирӣ. И поён будагиёш ҳамаш барои ришгирӣ. Чӣ хел мебинед? Нархошон 1200 рубл сар меша, 1350 рубл, 1450 рубл ва 1990 рубл. Либой намудиш ҳаста дар магазини Realphone. Ё лекин то қахатшон доставка намеша. Ба чӣ хотир? Мақсад ози бигем ки шумо Тоҷикистон доставка кардем. Нархи 10000 рубл боша 700 рубл дад, пули доставкаша наметавем, правильно? Ами телефон заказ кардӣ, як та интери мошинкаам заказ мекунӣ, ҳеч нест. Қати мошинка, қати телефонат роӣ мекунем. Так што заказ кардан гира рақамҳо дар рӯи экран.